расман муҳориба дар вазни ним вазнин байни Ион Кутселаба бо рекорди 16 ва Таннер Боссер бо рекорди 29 рӯзи 15 апрел дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Ва пеш аз оғози навор ба ҳамаи шумо миннатдории худро барои дастгириҳоятон мерасонем. Дастгирии шумо пешравии мо. Ташаккур дӯстон. Акнун биёед наворро оғоз мекунем. хабари беҳтарин барои подписчикони канали Паҳлавон. Ҳиҷомаи бепул барои шумо. Агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати шифофармо аз номи канали Паҳлавон гап занен, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. топови ҷангори вазни 61 килограмми UFC Мераб Двалишвили оиди рақиби дар пеш истодаи худ Пётр Ян фикрашро баён кард. барои ман ин чиз аз муҳориба дида зиёдтар аст. ман бояд ки барои миллати худ ҷангум. ягон чизи шахсӣ нест. аммо ин чизро мо мехоҳем ё не, Русия худаш зидди Грузия аст. ман бояд ки сахт ҷангум, ғолиб шуда одамони худро шод гардонум. мо бо дастаамон бояд исбот кунем ки мо аз онҳо дида беҳтаринем. барои ман ин имконияти беҳтарин аст. ӯ ҷангвари хуб, аммо беақл аст. ва ӯ бояд ки бори дигар тафтиш карда барояд ки қоидаҳои ММА-ро медонад, чунки ӯ як маротиба дӯсти ман Алҷеймин Стерлингро бо зарбаи зону берун аз қоидаҳои ММА зада буд. ва бале, вақте ки мо бо ӯ дар Абудаби вохӯрдем, ӯ нисбати ман рафтори ноэҳтиромона кард, гуфтааст Двалишвили. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Мераб Двалишвили ва Пётр Ян рӯзи 12 март дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад. ва дӯстон бояд қайд кард ки Мерабро барои омодагӣ дар ин муҳориба варзигари тоҷик чемпиони ЛФА дар вазни 61 килограмм Муин Ғафуров кӯмак карда истодааст. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Бенил Дариуш хурсанд аст ки рақиби навбатии ӯ Чарлз Оливера шуд, аммо ғамгин аст ки муҳорибаи онҳо дер баргузор мегардад. ман бо Чарлз Оливера муҳориба мегузаронам, яке аз беҳтаринҳо дар ин варзиш. ба назари ман ин муҳорибаи хеле хуб аст. ман шикоят карданӣ нестам, аммо аз ман дида ки зиёдтар сазовори муҳорибаи унвонӣ аст. корҳое ки ман кардагим ягон кас ҳатто наздик кардагӣ нест. ман умед доштам ки бо Чарлз моҳи феврал ё ин ки моҳи март муҳориба мегузаронем, то ин ки моҳи июл ман ба муҳориба зидди Махачев баром. барои ман ин кори беҳтарин мешуд, аммо баъд Оливера ба қафо рафт. аввал онҳо моҳи апрел гуфтанд ва баъд моҳи май. ҳозир онҳо мехоҳанд ки ин муҳориба моҳи май баргузор гардад ва ин чиз нақшаҳои маро вайрон кард. ба ман идеяи муҳориба бо Чарлз Оливера писанд аст, аммо ман ин муҳорибаро ҳарчи зудтар гузаронидан мехостум, гуфтааст Дариуш. хотиррасон мекунем ки аз рӯи овозаҳо муҳориба байни Бенил Дариуш ва Чарлз Оливера рӯзи 6 май дар турнири UFC 288 ба нақша гирифта шудааст, аммо ҳоло ин чизро расман эълон кардагӣ нестанд. шаби гузашта навори пушти саҳнаи UFC 284 баромад ки дар он Ислам Махачев ва Александр Волкановский оиди реванш дар Абудаби маслиҳат карданд. биёем тамошо мекунем. майдача, аммо бақувват. эй, моро сурат гир. ин корро такрор мекунем? албатта. шояд дар Абудаби? бале, ту сазовори муҳориба дар Абудаби ҳастӣ. навбати ман ҳуштаг шунавидан. реванш мегузаронем? бале, чаро ки не. дар Абудаби. ин дафъа дар Абудаби. бале, кори дуруст. ана ҳамин гуна дӯстон онҳо суҳбат карданд. акнун интизор мешавем ва мебинем ки худи ташкилот дар ин бора чӣ фикр доранд, чунки қарор дар дасти ташкилот аст ва агар ки онҳо хоҳанд пас ин муҳорибаро ташкил мекунанд, агар нахоҳанд пас ташкил намекунанд. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикр ақидаҳоятонро нависен, дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.